риояи қоҳидаҳои ҳаракат дар роҳ тарзи идора намудани воситаи нақлиёт аз рафтору ахлоқ ва маданияту фарҳанги ронандагон вобастагии калон дорад ба ин васила тарзу усули идора намудани дилхоҳ воситаи нақлиётро метавон аз маданияту фарҳанги ронандаи он баҳо дод аз ин рӯ ронандагонро зарур аст ки ҷиҳати таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ зимни идораи воситаи нақлиёт ба таври ҷиддӣ муқаррароти қонунгузориро риоя намуда ба ҳаракати дигар иштирокчиёни роҳ монеа эҷод насозанд мутаассифона тибқи мушоҳидаҳо вақтҳои охир як ҷумла ҷавонон аз ҳисси ҳавобаландӣ ва худнамоишдиҳӣ дар воситаҳои нақлиёташон худсарона асбобҳои садодиҳандаи гӯшхарош насб намуда дар раванди ҳаракат иштирок менамоянд насб намудани асбобҳои садодиҳандаи гӯшхарош ва нороҳатии шаҳрвандон ки дар минтақаҳои алоҳидаи истиқомати ҳаёт ба сар мебаранд махсусан ба пиронсолон ва беморон оварда мерасонад ронандагоне ки ба чунин қоидавайронкуниҳо роҳ медиҳанд тибқи талаботи моддаи с1ши кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумиитикитон аз се то п нишондиҳанда ҷаримабандӣ гардида воситаи нақлиёт то бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта бо мусодира намудани асбобҳои ғайристандартӣ дар майдончаҳои махсуси шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе боздошт карда мешаванд ҷиҳати пешгирӣ ва ошкор намудани чунин далелҳо тибқи дастуру супоришҳои роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе дар кӯчаву хиёбонҳои пойтахт чорабиниҳои мақсаднок роҳандозӣ гардида истодааст зимни гузарондани чорабинии мақсаднок аз тарафи ҳайати шахсии шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе давоми чор руз зиёда аз сесад пон қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар роҳ ошкор карда шуд аз ҷумла ҳолатҳои яклух рӯи пӯш намудани оинаи пеши воситаи нақлиёт бо плёнкаи сиёҳ бе иҷозатномаи сиёҳшиша истифода бурдани нақлиёт бо рақамҳои қайди давлатии бегона дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиёт берақами қайди давлатӣ ва дигар қоидавайронкуниҳоро ошкор ва ба қайд гирифтанд аз тарафи а шахсии шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ зиёда аз с15 далели поидабаронкунии дағали ҳаракат дар роҳ ошкор ва ба қайд гирифта шудааст аз шумораи умумии пойдабаронкуни ошкор гардидашуда сч ҳолати идоракунии воситаи нақлиёт беиҷозатномаи сиёшиша дуд ҳолати идора намудани воситаи нақлиёт бо рақамои қайди давлати бегона ва д ҳолати идора намудани воситаи нақлиёт берақами қайди давлатӣ ва п ҳолати идора намудани воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ ошкор ва ба қайд гирифта шудааст ронандаи автомашинаи тамғаи ланкрузер таҳти идораи ронанда иброҳими абдукарим истиқоматкунандаи шаҳри ҳисор деҳаи обидара бар хилофи талаботи қоидаи ҳаракат дар роҳ амал намуда оинаи пеши воситаи нақлиётро бо плонкаи сиёҳ яклух рӯйпӯш намудааст ронандаи автомашинаи тамғаи таота кемри бо рақамҳои транзитӣ таҳти идораи ронанда зайдулло абдусаттор бе иҷозатномаи сиёҳшиша рауфзода камол ронандаи автомашинаи таота кемри бо рақами қайди давлатии бегона қурбонов зиёратшоҳ ронандаи автомошини тамғаи лексус оинаи пеши воситаи нақлиётро бо плонкаи сиёҳ яклӯх рӯйпӯш намудааст боздошт гардида нисбат ба онҳо протоколи маъмурӣ тартиб дода барои баррасӣ ба мақомоти дахлдор ирсол гардиданд яклух рӯйпӯш намудани оинаи пеши воситаи нақлиёт бо плонкаи сиёҳ бархилофи қоидаи ҳаракат дарроҳ буда ҳангоми боридани борон махсусан шабонгоҳ ронанда наздиктарин масофаро дида наметавонад ва ин ҳолат ба содиршавии садамаҳои нақлиёти оварда мерасонад мутобиқи гости п 7 шишаҳои бехатар барои нақлиёти рӯизамини шартҳои умумии техникии қонуни ҷумии тоҷикистон дар бораи ҳаракат дар роҳ аз 8 майи соли 20 таҳти рақами 1п33 стандарти давлати яклӯ рӯйпӯш намудани оинаи пеши воситаи нақлиётро қатъиян манъ намуда танҳо б саим вобаста ба маҳдуд нанамудани биниши ронанда иҷозат дода шудааст ҷиҳати нигоҳ доштани дастовардҳои бузурги шаҳрдорӣ баланд бардоштани одоби шаҳрнишинӣ риояи ҳатмии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе ба таваҷҷуҳи ронандагон мерасонад ки ҳангоми дар раванди ҳаракат иштирок намуданд ба талаботу қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии тоҷикистон ва қоидаи ҳаракат дар роҳ аҳамияти ҷиддӣ диҳанд чорабиниҳои мақсаднок мунтазам дар кӯчаву хёбонҳои пойтахт дар ин самт идома меёбад